салом дӯстони азиз, видеои имрӯза сар мешава ай калидори баня. Ана кашмора чӣ гуфтаним тамошобинон гудакои ма дувой дорам. Хулоса баъде ки видеои пули ютуб дига видео нашуда буд, баъде мукамтар ман грип шудам, чанд рӯз хоб будам. Ва ирӯз гуфтам ки видео кунамтон ки чӣ гап шида и чанд рӯзи набудам. Хулоса вақте ки ман Германия омадам, ман стиральная машина доштам. Ҳеҷ кас истифодаам набурда, дар хонаи мо ҳеҷ кас зиндагиам намекард. Лекин медонед чӣ? Қоқ накаш худай худ қоқ намекард, либосам мешушт, қоқ намекард. Баъд ман вай кардам, намшия ҳамин карат пул гирифтем, ман гуфтам биё стиральный хай гирам. Будам зимистон чӣ қина қоқ кардани либосо давно, отопление короче. Баъд вай кардам. Рафтам ҳамин стиралка харид. Инами стиралкаро харидам духтаро 3300 сомонӣ. Ва ҳамин вақти харидам ман рамнория гуфтам ки мери, гуфт ман кор дорум, баъд ҳамин хеле мебиём. Ай ваш дад намекунам, гуфтам хай мерам мехарам, ай мия LG мебиём. Хай рафтам, хай чанд сум, хай 7,5 3300 да метим. Хай гуфтам нормально 6 кило 7,5 3300 да дод. Гирифтам омадам хона. Хай установкаш осон аст. Рамнори гуфт мегем установкаш мекунам. баъди созиш кард ба харид LG нахаридай. Ман рафтам ким чӣ харидам? LC кадом фирма ири худо медонад чӣ фирмая. Просто ами значокша бинай монанда да LG. Ман ҳамҷа рафтам LG беко гуфтам ё LG ба и состара гуфт. Ман гуфтам ҳо LG яки яминда чангоша бинай. Гуфтам хай LG нақстар буда. Гуфтам ира гирифтам. Аки намедонам 3 сол гарантия дошта, гарантини талонам дода ё нуҷада мондам шавли. 3 сол гарантия доштаем. Функсияш ҳам ҳама хеле просто обув надорад, ҷое ки обувро мешуви. Ана ки ҳозир чанд рӯз шуд истифода бурдестам ша. Инам хел ягон не ки хак ба LG намепрояд духтаро. фалшиви. Ҳамаро мегӯ ман рафтам стирали хардам фалшиви, мегӯян чӣ вайрон буда? Мегӯм не баҷо LG LC буда. Даш дар коробкаш дар ягон ҷош навистагӣ неста ки истеҳсоли куҷоай. Дар ягон ҷо. Коробка коғазишам рафтам хондам, наёфтам дар ягон ҷош. Ба русӣ навистагӣ. Мисол дар ягон ҷош ҳамин куҷо амира истеҳсол кардаи навистагӣ нест. Ек ба забони русия. Хай мебинем ки чанqa умро мебина дар хонаи мо стирка беҳад бисёр айда. Ҳар рӯз аста, ҳар рӯз. Ба бо вақте ки қоқ мекуна овозиш камтар баландтар айда. Вай хонада мо мешинем ки вай хонада овозиш мебиёяд. Овози ов кашидеста мо насос қача ки овому ҷада звук мебурад, не ки қоқ кунидам звук мебурора. Салам, подписчикам, моаки дил чиомна гифте винетка, уна ина винеткай, махай, ина ма. Шараф. Найдяда талабомонай. Ку маълиматон директортон, якумш директора дримуш маълиматонай? Сеймуш манон, ина манон. Димай ва Шараф. Дилафрӯз ина ҳа? Ина аста дилафрӯз. Ина ма дайни кинҷака. Не кунҷак да Шараф. Ини таваки арз басанон, яни ай. Арз мем дароза татах мезанад деуна мекунам онам вай. Чанд сумӣ ки харидаш мо винетка? 50 сумӣ. Ин дилафрӯзаки. Дилафрӯз инҷа сурат шуда бай монда, коғаз расида, чиркин шуда. Не дилафрӯз. Иҷа ҳама касада сурати ҳама касада Шараф нарафта буд. Насма озда икинҷи ма. Тамошобинои инора бинед чӣ мешинанд. Дар як парта 4 кас Шараф. 4 кас дар ин партаи шумо тамом? Вай. Нигоҳ кунед 4 кас дар як парта чӣ хел менависта бошанд? Се кас ягон партае нестай ки 2 кас чинанд. Кризис дар мактаб. Кани? Ҳама се касиянд. Ба ястовардан дистол кардам бо сети дигар шид. Ина ин дилафрӯз. Ана винеткошон 50 сумӣ набуд, 60 сумӣ буд Шараф. 60 сумӣ дута винетка гирифтан. Ким кая 3 моҳ шуд пул винетка додяра аввали вай. Хай пичоқакошон сахта буда.
Дая ҷубаримон ина памят ина винеткошона парер овардан иҷа мондиан ки дар даст бинам Dadan dege. на уже дид Bu dege. ма чанд рӯз шуд сериал тамошо кардам дар бораи аз самолёт манифесто ирӯз сар накардам тамошо кунам скоро борора кунем дар уҷа печкада алов чой душидестай Malegum ki свет хеле шид ки свет барвақт шуд тамошо бинам malegum ki bize bulmadın değiştiler. на самом деле ты хушрӯӣ гуфтанӣ Ne? Bize bulmadın değiştiler. охи значит ты жизни хушрӯӣ Ne? бахай чӣ хеле ҳастам там омада Ne tamamım. Ne tamamım. ба кани Ире. оиша кия оиша меган оиша дугонаи шараф Digana giray. хай хусенам хел имрӯз шарафу бурка кадисай хонашона иҷа хонаи шарафу хонаи дилафрӯзай ҳам қами холим безебай мемремай тоза кардана як секунда боинам хеле мечаспа ҳамаи чӣ баъзан вақт кӯдаки майдака иҷа мебиёрам телевизор ягон чӣ тамошо кунӣ қачон ина чӣ кор мекуна ира кандай ина иҷара кандай ана уҷара канда буд клей кадян ана бу ана иҷара кандай ина иҷара озума боло кунам ба шумо бинӣ чихе иҷара кандай ай равшан қафоидай амраҳ меёран шанам хали мешава ана инҷа и диван наздик мондагӣ буд наира гирифта кандай намира клей кадан дар кур чуку кадан дар кур полни то ҳаму болора ана ино чанд рӯз выходной давай ёрдамчимон выходной гирифтагия қишлоқ рафтай куҷо рафтай иноро маҷбур кардем ки ана корора кунай ёд гире иҷадай шараф қатъи дилафрӯз хо мераванд барои ки ҳардуши аз ҷоя мактаб мераванд шкафи либосошонам даамҷай телевизоршонам даамҷа тамошо мекунанд ҳамҷа мехӯранд меоянд дар иҷа хай хо мераванд дарсошоно хай дар уҷа тайёр мекунанд тамом бефарагира мурдӣ тамом амқа шуд биҷум охи биҷум чура қатъи систи дилафрӯз дар шудаистай ирӯз якшанбе ки мо суботнӣ кардистай эу калонора неохӣ калонора буги иш шабкоба Paspichkoni mikhamo khona ra khidmon to zakade. хидмон мегӯ ягон навигарӣ када бошем ман то соати сера инора кор фармодам уборка полшӯвӣ ҳамаи ҳамин корора дилафрӯз қатъи шараф кадан In pan migre. Da. Koza dastimizga dadam. на иҷарам бурор хай буроен иҷарам ҷамъ кадем ана чико кадем полора шакидем хали курпаи зиёдтие ки ҷои омада меҳмон омада будам ҷа хоб буд буро исфандиёр дига тамом и хонарам тамом кадем иҷарам тамом кадем фақат оинои трезара нашудема Ne. ана моро шудан дар кора и тамом рафтем наку исфандиёр ака тамом ай хонаҳо мепурем се хонара 3 соат ина иҷада тамошобино шедра лета овардаи фармарз 1 килоа мафтум ки я шедра лета биёр ягон мошин мебирем я одам рӯз бирида буд ҳар моҳ автомашинаи равон 4 мебиридяна бо чанд амуд падаркои дига ҳеҷ вақт набиридам хай гуфтум ки хай бия бор бинем кани код дадруниям давоз мебинам код дора ё не агар ям маскаи шедра лета мада вообще дар кор нест ана кремлёвский мо бисёртар чӣ мекунем барои бутерброд кремлёвский мехӯрем тамошобино ман тақдид надорам диде на ягон код мод ҳичи нест фармарз бар буки маскаи шедра лета мода дар кор набуда ёчам мара кремлёвский гуфта буд иҷаштам ягон чӣ ягон код нест ҷоаштам ягон код нест хай магарам ягон чӣ маша паса баи шедра лета анам хеле чанд сумаи фармарз
yaxshiyam نمیدونه یه جوی خریده یا من چیره اینا دخترو تو وقتی که من واتساپ گاو زدم کمرو را علو کردی بچه اومد دستاش بینه با دستش نشسته وقت جو من vlog کنم